синамои ватанӣ дар тӯли фаъолияти худ симои мардуми тоҷикро дар давраҳои гуногуни таърихӣ инъикос карда, ҳамчун намунаи фарҳанги миллӣ дар ташаккулу таҳкими худшиносиву фарҳангдӯстии сокинон саҳми арзанда гузоштааст. зимни баргузории чорабинӣ ба муносибати панҷсолагии таъсисёбии муассисаи давлатии вилоятии хатлонсинамо дар шаҳри Бохтар, меҳмонон аз намоиши дастовардҳо ва иқтидору имкониятҳои хатлонсинамо дидан карда, иброз доштанд, ки соҳаи кино воқеан ҳам дар инъикоси фарҳанги миллӣ, дастоварду имконоти сайёҳӣ ва дигар паҳлӯҳои ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии сокинони мамлакат нақши муҳим дорад. зимни суханрониҳо гуфта шуд, ки муассисаи давлатии вилоятии хатлонсинамо бо ҷалби мутахассисони ҷавону соҳибистеъдод фаъолияти худро ба роҳ монда, дар муддати кӯтоҳ тавонист дар соҳаи фарҳанги Тоҷикистон мавқеъ ва ҷойгоҳи худро пайдо намояд. дар давоми 5 соли фаъолияти худ муассиса тавонист 9 филми ҳуҷҷатӣ ва 4 филми мустанадро таҳия ва сабт намояд. طبق اطلاع مؤسسه مذکور سال 2017 با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت ختلان با مقصد رشد کینوی تاجیک تأسیس یافته یک زمره فیلم ها را به مانند سهو، گرداب، مرگ سفید، اسرار تقدیر، خیالی، فرشته امید، سلسله فیلم ارتیست و غیره را برای اکران آورده است. иброз гардид, ки бо таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри рушди санъати кино тадбирҳои муассир роҳандозӣ карда мешавад. махсусан дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо қабули барномаҳои давлатӣ ва дастгириҳои пайваста дар ин самт барои таҳия ва сабти филмҳои гуногун жанр шароити мусоид фароҳам оварда шуд. зеро ба андешаи мутахассисон ҳадафи кинои миллӣ ба ҳайси маъмултарин санъат, тарғиби идеологияи давлат, дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ, таъриху фарҳанг, анъана ва расму оини миллати тоҷик дар давраи ҷаҳонишавӣ мебошад. дар вазъияти муносиб ба як гурӯҳ кормандону ҳунармандон сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва медали ҷашнии 5-солагии Хатлонсинамо супорида шуд. дар идома филми ҳунарии номус, ки аз ҷониби Хатлонсинамо ба навор гирифта шудааст, намоиш дода шуд. кормандони эҷодиву техникии муассисаи мазкур талош бар он доранд, ки минбаъд низ филмҳои офаридаашон аз ҷиҳати бандубаст, мазмун, муҳтаво ва аз лиҳози техникӣ сифати баланд дошта, ҷавобгӯ ба завқу хоҳиши тамошобини имрӯза бошад. исмоили соҳибназар, Искандари Саид аз шаҳри Бохтар барои барномаи